салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. муноқишаи Роналдуро бо Кэтрин Майорге дар ёд доред? чанд вақт пеш тамоми сархати хабарҳои пойгоҳҳои иттилоотӣ маҳз ҳамин мавзӯъ буд. дар такя ба шикояти Кэтрин ном бонуя ба мақомотҳои дахлдор гӯё Роналду замоне ба номуси ин бону дастдарозӣ кардааст. аз ин хотир Кэтрин ба мақомотҳои дахлдошта шикоят бурдааст ки Роналдуро муҷозот кунанд. аммо ҷониби Роналду инро як нав сӯистифода аз дороии футболбоз қабул карданд. ҳамон замон Роналду гуфта буд ки Кэтрин ба ин васила мехоҳад аз ман пул ситонад. дирӯз иттилои дигар дар ин маврид пайдо шуд ки бино ба иттилои манбаъ Роналду ба Кэтрин 375 000 пул додааст то ӯ дар васоити ахбори омад дар мавриди ин мавзӯъ дигар ҳарф назанад. шумо ҳис кардед ки Роналду барои чӣ пул додааст? барои он ки Кэтрин хаб кунад. аз ин бармеояд ки зери коса нимкосае ҳаст. шояд ки шикояти Кэтрин асоси воқеӣ дошта бошад. агар ин шикоят асос намедошт, Роналду ба ҳеҷ изҳороте танҳо барои хомӯш будан 375 000 намедод. дар протоколи махсус ки инҷо шартномаи Роналду ва Майорге қайд шудааст, навиштаанд ки ҷаноби Роналду 375 000 пардохт кард ва тарафайн ба талаботҳои якдигар розӣ шуданд. акнун ҳамин мавзӯъ оҳиста оҳиста ҳақиқати худро меёбад. агар ин шикоят рост бошад, дигар хабарҳоро аз аҳволи Роналду аз зиндон мефаҳмед. довари асосии бозии даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Регар Тадас ва Хуҷанд Некрӯз Умаров аз ҳаққи доварӣ дар 4 даври оянда маҳрум карда шуд. кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон шикояти зидди довар Некрӯз Умаров ки довари бозии мусобиқаи қаҳрамонии Тоҷикистон Регар Тадас ва Хуҷандро буд баррасӣ карданд. пас аз дидани видеои бозӣ кумитаи доварон тасмим гирифтанд ки Умаров хати зарбаи 11-метраро ба дарвозаи Хуҷанд таъин накардааст. ин хато дар ниҳоят ба натиҷаи бозӣ ки бо ғалабаи камтарини Хуҷанд бо ҳисоби 1-0 хотима ёфт таъсир расонид. ҳамлавари ҷавони бошгоҳи Барселона Усмон Дембеле дар бозӣ бар муқобили Атлетик Билбао осеб бардоштааст. дар ин бора хадамоти матбуоти нилунориҳо иттилоъ медиҳад. ҳамин тавр Усмон Дембеле муддати 5 ҳафта ба дастааш ёрӣ додан наметавонад. ин бори аввал нест ки Усмон ҷароҳат мебардорад. ӯ соли гузашта низ 3-4 маротиба ҷароҳат бардошта буд. ёдовар мешавем ки Дембеле соли 2017 аз Боруссияи Дортмунд бо арзиши 105 миллион евро гузариш намуда буд. Маурисио Сарри сармураббии дастаи Туринии Ювентус бемор шуд ва худ ба намояндагони бошгоҳ гуфт ки васоити ахбори оммаро аз ин вазъият огоҳ созанд. ин дар ҳолест ки Сарри чанд рӯз пеш бемор шуд ва дар натиҷаи ташхис маълум гардид ки ӯ бемории камхунӣ дорад. аз ин хотир наметавонад дар чанд бозии аввал дастаро ҳамроҳӣ намояд. раҳбарияти бошгоҳи Ювентус ба хулосае омаданд ки дар бозиҳои аввал ин ӯҳдадориро ба ёрдамчии Сарри вогузоранд. Давид Луис муҳофизи дастаи Арсенал дар бобати тарки дастаи Челси ҳарф зад. хело вақт шуд мухлисони Давид Луис сабаби тарк кардани ӯро мехостанд фаҳманд. ниҳоят худи ӯ дар суҳбат ба рӯзноманигорон гуфт ки ман метонистам ки дар курсии эҳтиётӣ нишаста маош гирифтан гирам, аммо ба ман даъвати дигарон писанд аст. аз ин хотир ман розӣ шудам ки Арсенал равам, чун замони карьераи ман хотима меёбад ва ман футболро ёд хоҳам кард. ҳақиқати гапро гӯям ман бо Лемпард ҳарф задам ва ӯ ба ман гуфт ки имсол ман дар нақшаи ӯ нестам. аз ин хотир маро зарур омад ки дастаи Челсиро тарк намоям, гуфтааст Давид Луис. ана гап дар куҷо будааст? Лемпард намехостааст ки Давид Луис дар даста монад. ҳамлавари бразилии бошгоҳи ПСЖ Неймар шояд корномаи варзишиашро дар Ювентус идома диҳад. бино ба маълумоти васоити ахбори омма, дастаи Туринӣ омадааст ки ба Неймар дар як сол 37 миллион евро маош бидиҳад. бояд гуфт ки Неймар дар ПСЖ дар як сол 37 миллион ба даст меорад. ёдовар мешавем ки директори варзишии Ювентус барои гуфтушунид ба Париж сафар намудааст. қаблан хабар дода шуда буд ки Ювентус мехоҳад ки Пауло Дибала ва 100 миллион евроро қурбони Неймар кунад. хотиррасон мекунем ки бошгоҳи Барселона ва Реал низ муддаиёни асосӣ барои соҳиб шудани Неймар ба ҳисоб мераванд. бояд қайд кард ки худи Неймар танҳо ба Барселона баргаштан мехоҳад. дар мавсими гузашта Неймар 28 бозӣ анҷом дода ба задани 23 гол ва 13 паси головар даст ёфтааст. сомонаи расмии клуби Бреши баъд аз нашр кардани хабари гузариши Балотелли ба даста аз ҳисоби воридшавии хонандагони зиёд
тоб наоварда муваққатан баста шуд. Система ва ё хотираи сомонаи расмии ин клуби итолиёвӣ то ба ин замон чунин фишори бештар аз ҳисоби вуруди хонандагонро ёд надошт. Ба ҳамин хотир чунин сарбории зиёд боис бар он гашт ки сомона корношоям гардад. Супер Марио ҳамакнун дигарбора ба серия А баргашт. охирон маротиба дар ин кишвар ба пироҳани Милан бозӣ карда буд. мавсими гузаштаро Марио Балотелли дар дастаҳои Ницца ва Марсель сипарӣ намуд. феълан муҳлати созишномаи Балотелли ба дастаи Бреши дақиқ гуфта нашудааст, аммо маоши ҳамлагар дар ин тим 1.5 миллион евроро дар як сол ташкил медодааст. ҳамлагари Барселона Лионел Месси баъд аз сабобати пои худ дигарбора омода аст ки ба майдон барояд. ёдовар мешавем ки футболбози аргентинӣ рӯзи 5 август лад бардошта буд. Барселона бидуни Месси дар даври аввали чемпионати Испания аз Атлетик Билбао бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. дар мавсими солҳои 2009 ва 2010 низ дар бозии даври аввали чемпионат ба майдон набаромада буд. ҳамлагари маъруф сар аз рӯзи 19 август бо гурӯҳи асосии бозингарон тамринро оғоз намуда омода аст ки дар даври дуюми Ла Лига майдондорӣ кунад. мавсими гузашта Лео дар ҳайати Барса 51 бозӣ гузаронида 51 голро ба самар расонида буд.